Eskiden Türk parası dolar karşısında Умуд Аҷар, сафири Туркия дар Тоҷикистон гуфт, бастани мактабҳои туркӣ ва давлатӣ кардани онҳо дар Тоҷикистон кори дуруст буд. Ин ҳарфҳои ӯ дар посух ба суоли хабарнигорон дар нишасти хабарияш ба муносибати садсолагии ҷумҳурӣ эълон шудани Туркия садо дод. ба қавли сафири Туркия, созмони ФЕТО, ки соли 2016 дар кишвараш кӯшиши табаддулоти давлатӣ карда буд, аз даромади мактабҳои туркӣ дар хориҷи кишвар сармоягузорӣ мешуд. Tacikistan'da da okulları vardı. Doğru. чӣ тавре ки медонед ин мактабҳо дар тоҷикистон ҳам фаъолият доштанд. дар гузашта мо низ ин мактабҳоро дастгирӣ мекардем. ҳоло мо хуб дарк кардем ки он вақт бо чӣ хатоие роҳ додем. мо фикр мекардем ки ин мактабҳо фарҳанги Туркияро ба дигарон муаррифӣ мекунад. аммо собит гардид ки ин созмон на барои манфиатҳои миллии мо, на барои муаррифии фарҳанги мо фаъолият мекардааст. ин чизро қайд карданӣ ҳастам ки давлати Тоҷикистон дар мубориза бо ин созмон ҳамраҳии худро нишон дод. яъне ин мактабҳоро бастанд, ин мактабҳоро давлатӣ карданд, кормандони ин мактабҳоро озод карданд. Okullarda çalışanları sınır dışı etti. соли 2015 ҳукумати Тоҷикистон бо имзои як қарор литсейҳои муштараки тоҷикиву туркӣ марбут ба ҳаракати Фатҳулло Гюленро, ки аз муассисаҳои таълимӣ бонуфуз ба ҳисоб мерафтанд, расман ба литсей барои хонандагони болаёқат табдил дод. то он замон 6 литсеи муштараки тоҷикӣ-туркӣ дар Душанбеву Хуҷанд, Кӯлоб, Турсунзода ва Қурғонтепа фаъол буданд. хатмкардагони мактаби муштараки тоҷикиву туркӣ аз таҳсили худ дар он мактабҳо ифтихор мекунанд. бастани ин мактабро барои ман бисёр ғамгин аст, чунки якум мактабе ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон беҳтарин мактаб буд. бисёр кадрҳои хуб ба миён овард. бисёри одамое ки дар инҷо кор мекунанд, бисёр ҷойҳои баланд доранд, ҷойи кори баланд доранд, ҷойҳои кори хуб доранд. яке аз онҳо ман ҳастам. ман бисёр хурсанд ҳастам ки ман дар ин мактаб як бори дигар мегӯям таҳсил кардам. ҳамин чизе ки ман ҳозир дорам, илму адаб, ҳамаи чиз аз он мактаб буд. тарбияе ки ман гирифтам аз он мактаб буд. Шалола, муассиси мактабҳои туркӣ дар Тоҷикистон, яке аз муассисаҳои таҳти нуфузи ҳаракати дар Туркия пурнуфузи Хизмет дониста мешавад. муассис ва раҳбарони ҳаракати Хизмет рӯҳонии фирории турк Фатҳулло Гюлен аст, ки аз солҳои 90 дар Амрико ба сар мебарад. ӯ ибтидо аз ёрони раҳбари кунунии Туркия Раҷаб Эрдоғон ном бурда мешуд, вале дар солҳои охир бо ҳукумат мушкил пайдо кард ва ӯро ба ташкили гурӯҳи террористӣ ва як ҳукумати параллелӣ аз ҳисоби шогирдони мактабҳояш айбдор карданд. Фаридун Ҳодизода, коршиноси тоҷик, мегӯяд, мактабҳои туркӣ дар хориҷ аз Туркия, аз ҷумла дар Тоҷикистон, қурбони ихтилофоти раҳбарияти ин кишвар бо мухолифона шуданд. ман фикр мекунам ки инҷо бештар ҳамон идеологияи оғои Эрдогон бо идеологияи Гюлен мувофиқ набуд ва ин мактаб гуфтан мумкин ки қурбони ин ҷанҷол шуд. аммо ба фикри ман ин мактабҳо бад набуданд, хуб буданд. як чизи дигар буд дар ин мактаб бисёр ватанпарастиро бисёр тарбия мекард. масалан ҳар субҳ мактаб бо суруди миллӣ ва бардоштани байрақи Тоҷикистон шурӯъ мешавад. ва тамоми бачаҳо масалан аз ёд суруди миллиро медонистанд ва мехонданд. ин як. дуввум, албатта дар ин мактаб ин пропагандаи диниям буд. фаъолияти литсейҳои туркӣ пас аз як табаддулоти ноком дар Туркия дар соли 2016 дар аксар кишварҳои хориҷӣ, махсусан ҳамаи кишварҳои Осиёи марказӣ баста шуданд ва табдили ном карданд. фаъолияти литсейҳои туркӣ бо бастани як шартнома миёни ширкати Шалола ва ҳукумати Тоҷикистон аз соли 1993 шурӯъ шуд. баъдан соли 2003 муҳлати шартномаи мазкур то 10 соли дигар, яъне то соли 2013 тамдид карда шуд.